салом бинандаи гиромӣ. Терроризм ва экстремизм ҳанӯз ҳам яке аз хатарҳои асосӣ барои кишварҳо ва ҷомеаи ҷаҳон боқӣ мемонад. ҷиҳати ба саҳми аҳолӣ расониндани моҳият ва мазмуни санадҳои меъёрии ҳуқуқие, ки давоми соли 2025 ба онҳо тағйиру иловаҳо ворид карда шуданд, суҳбате дорем бо Давлатзода Фариҷон Мирзоалӣ, корманди прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон. Хуш омадед. Ташаккур. дар оғози суҳбат мехостам мазмун ва моҳияти даъвати оммавӣ ба фаъолияти террористӣ моддаи 179 иловаи 3 Кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистон ва даъвати оммавӣ ба фаъолияти экстремистӣ моддаи 307 иловаи 1 Кодекси ҷиноии ҷумҳурии Тоҷикистонро шарҳ медодед. Дар асоси ҷадвали тасдиқнамудаи муҳтарам прокурори генералии ҷумҳурии Тоҷикистон иштироки кормандони мақомоти прокуратура тавассути воситаҳои ахбори омма ба саҳми аҳолӣ расонидани моҳият ва мазмуни санадҳои меъёрии ҳуқуқие, ки дар соли 2025 ба онҳо тағйироту иловаҳо ворид гардиданд, айни замон дар ҳамин замина мо бо шумо дорем чунин суҳбатро анҷом медиҳем ва бевосита мазмун муҳтавои моддаҳое ки шумо номбар кардед, яъне моддаи 179 иловаи 3 Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне даъвати оммавӣ ба содир намудани ҷиноятҳои террористӣ, ки номгӯи онҳоро бевосита дар кодекс муқаррар карда шуданд, моддаҳое ки бевосита дар Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон муқаррар гардиданд ва инчунин сафедкунии оммавии терроризм. Барои содир намудани чунин кирдор қонунгузории ҷиноятӣ маҳрум сохтан аз озодиро ба муҳлати аз 5 то 10 сол муқаррар намудааст ва содир намудани чунин кирдорҳо тавассути шабакаҳои интернетии иҷтимоӣ ба муҳлати аз 10 то 15 сол маҳрумӣ аз озодиро пешбинӣ менамояд. Инчунин содир намудани ҷинояти дар моддаи 307 иловаи 1 Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне даъвати оммавӣ барои амалӣ намудани экстремизм ва ё сафедкунии чунин фаъолият низ ҷиноят эътироф карда шудааст ва қонунгузор бо таҳдиди татбиқи ҷазо ба муҳлати аз 3 то 5 сол барои чунин кирдорро муқаррар намудааст. Содир намудани чунин кирдорҳо тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ ба муҳлати аз 5 то 8 сол ҷазоро пешбинӣ менамоянд дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ва қисми 3 моддаи мазкур агар кирдорҳои номбаршуда дар такроран содир шуда бошанд ё ин ки дар ҳолати рецидив ва ё рецидиви махсусан хавфнок содир гардида бошанд, дар назар дошта шудааст ва ҷазо барои онҳо муқаррар карда шудааст ба муҳлати аз 8 то 12 сол. Чӣ хеле ки иброз доштем, тағйироти иловаҳо ба худи меъёрҳои номбаршуда дар соли қаблӣ бевосита гӯем ки як таърихи хурди худро дорад ва ин ҳам оғоз мешавад. Чӣ хеле ки бо мурури замон мо медонем ҷиноятҳои террористӣ ва экстремистӣ ниҳоят дар сатҳи ҷаҳонӣ вусъат пайдо карданд ва содир намудани чунин кирдорҳоро махсусан дар замоне ки мо шумо зиндагӣ мекунем, асри яъне иттилоотӣ тавассути шабакаҳои иҷтимоӣ дар фазои интернетӣ ниҳоят маъмул гардидааст ва имрӯз бо зарурати вақт мурур қонунгузории кишвар низ ҳамин гуна тағйиротҳоро бар меъёрҳои Кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон ворид намуд ва тибқи оморҳои расмӣ муайян карда шуд, ки бо гузашти вақт содир гардидани чунин ҷиноятҳо ниҳоят зиёд шуданд ва чунин амалҳо низ вокуниши мардумро низ ба бор овард. тибқи ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки зимни вохӯрӣ бо кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ сурат гирифта буд, гузоштани лайк барои содир намудани чунин ҷиноят, эътироф намудани он манъ карда шуд. Яъне ки худи роҳбари давлат иброз доштанд, ки набояд шахс барои гузоштани танҳо яъне аксуламали техникӣ ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шавад ва ҳамин боис гардид моҳи апрели соли 2025 тағйирот иловаҳо ба ҳамин ду моддаи Кодекси ҷиноятӣ ворид карда шуданд. Яъне мушаххастар агар баён кунем, ҳар ду моддаҳо дорои эъзоҳи худ мебошанд ва дар эъзоҳи моддаҳои номбаршуда
бо ворид намудани ибораи ба истиснои гузоштани лайк чунин тағйиротҳо ҷорӣ карда шуданд ва мин баъд яъне агар даъвати оммавӣ барои амалӣ намудани фаъолияти террористӣ ва ё ки экстремистӣ содир гардад чунин кирдор агар танҳо бо гузоштани нишонаи лайк содир шуда бошад он ҷиноят эътироф карда намешавад лекин ногуфта намонад ки бинед аз лиҳози қонунгузорӣ ва худи ҳуқуқи ҷиноятӣ кирдори ҷиноятӣ эътироф шудани худи экстремизм терроризм на танҳо бо амалҳои мушаххас балки дар заминаи аллакай пайдоиши худи марҳилаи ташаккулёбии афкор ё ин ки таблиғ ва ҷалби дигар нафарон ба чунин кирдорҳоро низ хавфнок эътироф намуда дар қонунгузорӣ онҳо ҳамчун ҷиноят ҳисобида шудаанд. аз рӯи моддаҳои 179 иловаи 3 ва 307 иловаи 1 кодекси ҷиноии ҷумҳурии тоҷикистон гумонбар дар сурати содир намудани акти мушаххаси террористӣ оё ба ҷавобгарӣ ҷиноӣ кашида мешавад? аз саволи шумо бармеояд ки яъне барои содир намудани ҷиноятҳои номбаршуда яъне бо моддаи 179 иловаи 3 ва 307 иловаи 1 яъне даъвати оммавӣ барои содир намудани ҷиноятҳои террористӣ ё амалӣ намудани фаъолияти экстремистӣ ва ё сафедкунии оммавии чунин ҷиноятҳо худи ҷиноятҳои террористӣ ва ё ин ки фаъолияти экстремистӣ чӣ хеле гуфтем аллакай дар заминаи хавфнокӣ хатарнокии чунин кирдорҳо дар он зоҳир аст ки новобаста аз содир гардидани амали муайян яъне ки чӣ хеле гуфтем акти террористӣ новобаста аз ба амал омадани ҳодисаи террористӣ чунин кирдорҳо ҷиноят дониста шуданд бинобар хавфнокии ҷамъиятӣ ё ин ки ба хавфнокии онҳо ба амнияти миллӣ аз ҳамин нигоҳ бояд дар назар дошт ки худи мавзӯе ки мо мавриди матраҳ қарор дода истодаем кирдорҳои содиршуда ва ин моддаҳо таркиби расмиро доранд яъне ки аз лаҳзаи анҷом додани даъват тавассути шабакаҳои интернетӣ чунин кирдор хотима ёфта эътироф карда мешавад ва бояд ки дар мавҷуд будани чунин кирдорҳо яъне моҳият ва мазмуни экстремистӣ ё террористиро дошта бошад ҳамзамон ба доираи зиёди нафарон паҳн гардад тибқи воситаи ахбори омма мо шумо медонем ки шабакаҳои интернетӣ чунин маълумотҳо дарҳол боис мегарданд барои огоҳӣ ёфтани доираи зиёди одамон шумораи ниҳоят зиёди одамон дар фазои интернетӣ ва новобаста ба амал омадани оқибатҳо яъне содир гардани ягон кирдорҳое ки алоқаманд ҳастанд ба худи терроризм ва экстремизм бояд ки моҳияти кирдор яъне худи нафаре ки чунин амалҳоро содир мекунад қасди нафар шахс ба он равона карда шудааст муайян карда шуд дар сурати мавҷудияти чунин аломатҳо аллакай кирдор хотимаёфта дониста мешавад. кадом аломатҳо нишон медиҳанд ки даъват хусусияти оммавӣ дорад? бевосита худи ҳамин суханронӣ дар ҷамъомадҳо вохӯрӣ ва ё ин ки чорабиниҳои оммавӣ яке аз аломатҳои асосии чунин кирдор дониста мешаванд инчунин нашр намудани мақола дигар маводҳо дорои чунин мазмуну моҳият хоб паҳн намудани маводҳои аудиоӣ ва видеоӣ инчунин ҷойгир намудани маълумот дар шабакаҳои интернетӣ истифода намудани шабакаҳои иҷтимоӣ ва платформаҳо инчунин дастрас будани маводи нашршуда ба доираи зиёди нафарон яъне аломатҳои асосии оммавияти чунин кирдорро баён менамоянд нишон медиҳанд. агар шахс маводи мазмуни террористӣ ё экстремистиро нанавишта бошад вале танҳо онро дар шабакаҳои иҷтимоӣ бознашр намояд оё ба ҷавобгарӣ ҷиноӣ кашида мешавад? бале дар чунин ҳолатҳо низ боиси ба ҷавобгарӣ ҷиноят кашидани шахс низ
фаро мерасад, лекин дар ин ҷо бояд баъзе паҳлӯҳои кирдор ё ин ки ҳолатҳои кор муайян ва мушаххас карда шаванд. Аз ҷумла гарчанде ки худи мавод, муаллифи мавод худи нафари гунаҳгор ё ин ки шахси гумонбар дар содир намудани чунин ҷиноятҳо набошад ҳам, новобаста аз ин бояд ки муайян карда шавад худи мазмуну муҳтавои мавод ва дастрасии он ба доираи аудиторияи мушаххаси нафарон, инчунин қасди нафар ба содир намудани чунин кирдор дониста мешавад. Ва агар ки ҳамин аломатҳо мавҷуд бошанд, шахс барои бознашр намудани ё ин ки ба дигарон ирсол намудан, дар зери он гузоштани фикру андешаи худ низ ба ҷавобгарии ҷиноятӣ муқаррар намудаи қонун кашида мешавад. оё чунин ҳодисаҳо дар ҷомаи мо имрӯз бисёранд ё ки чӣ? ҳастанд. Чунин кирдорҳо зиёд содир мешаванд. Аксарият аз нофаҳмӣ бошад. бале, акун бинед маърифати паст будани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон мутаассифона боис мегардад ки имрӯз дар ҷомеа чунин кирдорҳо зиёд ҳастанд. хушбахтона мо бояд иброз дорем ки мардуми шарифи Тоҷикистон худ нафарони гӯем ки терроризм ё экстремист нестанд. лекин аз ҳамин дараҷаи паст будани маърифати ҳуқуқӣ боис мегардад дар бисёр ҳолатҳо чунин кирдорҳои номатлубро содир намоянд. кадом арзиш бояд афзалият дошта бошад, озодии баён ё амнияти миллӣ, агар сухан бобати масъалаҳои терроризму экстремизм равад? бисёр саволи пурмуҳтаво, чун мо дар давлати ҳуқуқ бунёд зисту зиндагӣ менамоем ва принсипҳои бунёди чунин давлат низ барои чунин давлат арзёбӣ ё ин ки арзиши ҳарду меъёр низ ниҳоят ба дараҷаи баланд қарор дорад. Лекин бояд қайд намоем ки қонунгузории кишвар ва санадҳои меъёрии ҳуқуқи байналмилалӣ озодии баёнро маҳдуд намудани онро дар ҳолате ки он хатар дошта бошад, хавфу хатараш ба ҳифзи амнияти миллӣ, ҳифзи ҷамъиятӣ ва шаҳрвандон агар равона карда шавад, бевосита маҳдуд карда метавонад шавад, барое ки озодии баён медонед ки ин ҳуқуқи мутлақ нест. Дар ҳолатҳои зарурӣ барои амнияти гурӯҳи зиёди одамон чунин озодӣ низ маҳдуд карда мешавад. терроризму экстремизм ба сарнавишти ҳар миллат дар сайёра ба ҳар шакли хатар меорад. барои пешгирӣ аз терроризми ифротгароӣ инсоният чӣ гуна тадбирҳоро роҳандозӣ менамояд? чӣ тавре мо шумо хуб огоҳ ҳастем, дар арсаи байналмилалӣ бо таҳдиду хатарҳое ки ин зуҳуроти номатлуб имрӯз таъсир расонда истодааст, ҷомеаи ҷаҳонӣ ба он вокуниш нишон дода аз воситаҳои гуногун истифода мебаранд. Аз ҷумла яъне роҳу воситаҳое ки барои пешгирӣ намудани чунин амалҳо зарур дониста мешаванд ё ин ки аллакай анҷом дода шуданд, ин бевосита дар ҷои аввал такмили заминаҳои ҳуқуқӣ меистад барои он ки қабул намудани санадҳои байналмилалӣ, аз ҷумла мутобиқ намудани қонунгузории кишвар ба он, ин асоси заминаи ҳуқуқӣ дониста мешавад. ҳамзамон ба роҳ мондани яъне ки такмил додани муносибатҳои байналмилалӣ, яъне истирдоди ҷинояткорон, ҳамкории дуҷонибая ё бисёрҷонибаи давлатҳо дар муқовимат ё ин ки мубориза бо терроризм ва экстремизм, инчунин назорати фазои иттилоотӣ, доираи муайяни шабакаҳои иҷтимоӣ аз ҷониби давлатҳо зер назорат гирифта мешаванд ва ҳамзамон баланд бардоштани фарҳанги ҳуқуқии шаҳрвандон низ яке аз асосҳои пешгирӣ намудани содир шудани ҷиноятҳои террористӣ ва экстремистӣ эътироф карда мешавад. Инчунин такмили таҳаммулпазирӣ ва ваҳдати миллӣ низ дар асоси ҳамгироӣ ё ин ки ҳамдилӣ дар байни муносибат байни пайравони дилхоҳ дину мазҳаб ва гурӯҳҳои иҷтимоӣ ё ин ки пешгирӣ намудани табъиз ва нафратангезӣ байни
шаҳрвандон эътироф карда мешаванд ва кишвари мо хушбахтона аз ҳама асосҳое ки номбар кардем самаранок истифода мебарад. имрӯз қонунгузории давлати мо дар асоси меъёрҳои ҳуқуқи байналмилалӣ мутобиқ гардонида шудааст ва чӣ тавре медонед аллакай стратегияи муқовимат бо терроризм, экстремизм барҳои то соли 2040 амал менамояд ва нақшаи амали он низ аз солҳои 2026-2030-ро дар бар мегирад. корҳои зиёде амалӣ карда шуда истоданд баҳри бартараф намудан ва пешгирӣ намудани содир шудани ҷиноятҳои экстремистӣ ва террористӣ. бинандагони гиромӣ, инҷо расидем ба фарҷоми барнома ва хотиррасон мешавем. суҳбате доштем бо давлатзода Фариҷон Мирзоалӣ, корманди прокуратураи генералии ҷумҳурии Тоҷикистон, ҷиҳати ба саҳми аҳолӣ расондани моҳият ва мазмуни санадҳои меъёрии ҳуқуқие ки дар давоми соли 2025 ба онҳо тағйиру иловаҳо ворид карда шуданд. пайгири барномаҳои мо бошед. хайр.